салом бинандагони хабартиҷӣ. Дар Теҳрон ва як қатор шаҳрҳои бузургии Эрон ба хотири ҷилавгирӣ намудан аз паҳншавии маризи коронавирус баргузории намози ҷумъа манъ шудааст. кишварҳои шарқӣ наздик ба хотири ҷилавгирӣ намудан аз паҳншавии маризи сироятии коронавирус чораҳои саривақтӣ меандешанд. ба иттилои манбаъ, феълан дар Теҳрон ва як қатор шаҳрҳои бузурги ин кишвар баргузории намози ҷумъа манъ гардидааст, зеро эълон дар Эрон ба асари маризи коронавирус 26 нафар ба ҳалокат расида, 254 дарманди ин беморӣ сабт шудааст. гузашта аз ин, дар Эрон 3 махомдори баландпояи давлатӣ низ мубталои коронавирус шуданд. дар хабари расонаҳои эронӣ, муовини вазири беҳдошт ва ноиби президенти Эрон оид ба корҳои занон ва оила мубталои коронавирус мебошанд. ҳамчунин намояндаи қум ва раиси Кумитаи амнияти миллӣ ва сиёсати хориҷии Маҷлиси шӯрои исломӣ низ дар як мусоҳиба бо телевизиони давлати Эрон изҳор доштааст, ки озмоиши коронавирус барояш мусбат баромадааст. зимнан Арабистони Саудӣ ҳам ба хотири пешгирӣ кардан аз паҳншавии маризи коронавирус вуруди зоирин барои адои ҳаҷҷи умра ва зиёрати хонаи пайғамбар манъ кардааст. бар тибқи маълумоти охир, шумораи дардмандони маризи коронавирус ба 85 000 нафар расидааст. ҳамзамон ба асари ин маризи наздики 3 000 нафар ҷон бохтанд. алон маризи сирояти коронавирус дар 29 кишвари қора доман паҳн намудааст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо аввалаш худатонро эҳтиёт кунед ва гирди шумо фикр кунам шумо ҳам наравед ба масҷид намози ҷумъа наравед, хо дар Тоҷикистон бошӣ, хо дар Ӯзбекистон, хо дар куҷое ки набошӣ, ҷои одами бисёр, бозор нараветон. дар онҷо ҳеҷ ки гуфта наметавонад ки коронавирус нест, дар онҷо гарантия нест. барои ҳамон шуморо эҳтиромона изҳор мекунам ки эҳтиёт бошед. шумо чӣ фикр доред дар бораи ҳамин? ҳатман нависед. Коронавирус оламро зер карда истодааст.